بهتر نمودن سطح خدمت‌رسانی در نقلیات جمعیتی سمت چهارمی فعالیت مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه به شمار می‌رود. مؤسسه دولتی کمونالی دوشنبه نقلیات خدمات رسان همچون مقام وکالتدار مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه اوید به تشکیل و تنظیم مسافربری در پایتخت با مقصد خانه گردانیدن احتیاجات اهالی و خدمت‌رسانی نقلیاتی، هماهنگسازی فعالیت نقلیات مسافربر و مهیا نمودن شرایط یکخیله برای رقابت آزاد بین سوبیکت‌های خواجگیدار در بازار نقلیاتی نوابسته از شکل مالکیت با 4 کارخانه کمونالی نقلیاتی، 17 جمعیت‌های نقلیاتی میکرواتوبوسی و 10 شرکت‌های نقلیاتی خدمت‌رسانی کرایوی شرطنامه همکاری دارد. دوشنبه نقلیات خدمات رسان در برابر تشکیل و تنظیم فعالیت نظررس مسافربری در پایتخت برای سزاوار پیشواز گرفتن جشن 31 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان تدبیرهای مؤثر اندیشیده است. با توجه و دستگیری به واسطه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت جناب ولی محترم امامعلی رحمان و همزمان دستگیری پیوسته محترم رئیس شهر دوشنبه امروز ساحه نقلیات مسافربری پایتخت به مراتب رشد نموده است. همین است که طی 4-5 سال اخیر پارک کارخانه‌های نقلیاتی پورا از نو گردیده، اتوبوس و ترولبوس‌های نو و زمانوی خریداری و در شبکه خط‌سیرها به ساکنان و مهمانان پایتخت خدمت می‌رسانند. در ساحه نقلیات یکی از دستاوردهای بزرگ این با استفاده دادن جمعیت دارای مسئولیتش محدود اکی اویست اتومات اینداستری که دایر به استحصال و بند و بست اتوبوس‌ها مشغول میباشد و امروز شماره زیادی اتوبوس‌هایی که عین زمان در شبکه خط‌سیرهای شهر دوشنبه فعالیت میبرند قسم زیادی آنها در کارخانه مذکور یعنی ساخته و بند و بست شدن. البته این به نهایت دستاورد بزرگ است. دستاورد دیگری که در ساحه راه نقلیات در شهر دوشنبه دیده میشود این در خیابان اسماعیل سامونی و نصرت الله مخصوم ساخته با استفاده دادن راههای 3 سطحه می باشد که برای پس نمودن شدتناکی حرکت وسایل نقلیات و کم نمودن تنبشوی راه نقلیات زمینه مساعد میگذارد. حجم مسافربری و گردش مسافر در شبکه خط‌سیرهای شهر دوشنبه دوام 6 ماه سال 2022 طریق نقلیات کلان حجم از جمله اتوبوس و ترولبوس 60% و در جمعیت‌های نقلیاتی میکرواتوبوسی 40% را تشکیل داد. همزمان بابت در حالت خوبی تکنیکی نگاه داشتن اتوبوس‌ها مرکزی خدمت‌رسانی تکنیکی سیتی سرویس LTD ساخته به استفاده داده شد که تمام اتوبوس‌هایی که در خط‌سیرها فعالیت می‌کنند اینچنین در توازن کارخانه‌های نقلیاتی قرار دارند هنگام کورنشمی دلخو نقطه‌های سر وقت تعمیر کرده میشوند. در کارخانه ترولبوس شهر دوشنبه باشد چنین مرکز خدمت‌رسانی ساخته به استفاده داشته است که ترولبوس‌هایی که با یگان نقصان‌های تکنیکی دچار می‌گردند سر وقت اصلاح کرده ساخته و با خط‌سیر سفربر کرده میشن. همه این البته به نهایت دستاوردهای بزرگ میباشند. رشد ساحه نقلیات شهر دوشنبه در سال 2022 از افتتاح توقفگاه نقلیاتی بسیار سطحی شروع شد. طبق اطلاع شعبه بازرسی دولتی اتومبیلی ریاست وزارت کارهای داخلی در شهر دوشنبه عین زمان شماره عمومی واسطه‌های نقلیاتی که در حدود شهر دوشنبه به خط گرفته شده است زیاد از 87000 عدد را تشکیل می‌دهد. علاوه بر این از 8 درآمدگاه اساسی شهر در یک روز بیش از 43000 اتومبیل وارد پایتخت می‌گردد. جهت کاهش دادن جمع‌شوی واسطه‌های نقلیات در راه‌ها و پیشنهاد کردن استفاده بری از خدمت‌رسانی توقفگاه‌های معاصر رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه تدبیرها اندیشیدند. تطبیق نقشه گنرالی شهر دوشنبه احتیاجات صاحبان واسطه‌های نقلیات با توقفگاه‌های معاصر را تامین نمود. توقفگاه معاصر در اساس طلبات شهرسازی در مساحت بیشتر از 14000 متر مربع ساخته شد و در یک شبانه روز امکان دارد 600 واسطه‌های نقلیات را جا کند. خط‌سیرهای اتوبوسی و ترولبوسی شهر دوشنبه فعالیت آنها طریق نظام پرداخت الکترونیک برآورده شده است و این به نهایت مفید هم به منفعت کارخانه‌های جمعیتی هم به منفعت ساکنان و مهمانان پایتخت میباشد و عین زمان در شهر دوشنبه 11 شرکت نقلیاتی کریوکش تاکسی با ساکنان و مهمانان پایتخت خدمت میرسانند و همروزه حدود
зиёда аз 2500 2600 воситаи нақлиёти кироякаш ба сокинон ва меҳмонони пойтахт хизмат мерасонад ки ҳамаи онҳо бо намои зоҳирӣ ягона муҷаҳҳаз гардонда шуданд ки ба ҳусни шаҳри Душанбе бо тамоман ҳусни зебоии дигар зам менамоянд. таъсис додани хатсайрҳои нави мусофирбарӣ дар ҳудуди марзию маъмурии пойтахт заифаи дигари рушди соҳаи нақлиёти шаҳри Душанбе мебошад. зеро давоми 6 моҳи соли 2022 хатсайрҳои зиёди мусофирбарӣ ба фаъолият оғоз карданд. гуфтан ба маврид аст ки аз моҳи январ то июни соли ҷорӣ ҳамзамон дар шабакаи хатсайрҳои шаҳри Душанбе ба нақшаи хатсайрҳои автобусии 37, 41, 55 ва хатсайрҳои микроавтобусии 19, 52, 77 тағйирот ворид карда шуд. ҳамаи ин тадбирандешиҳо ба он боис гардид ки сокинон ва меҳмонон аз гӯшаҳои канории шаҳр ба марказ роҳат равона намоянд. дар солҳои пеш 10-12 хатсайр буд, ҳозир зиёда аз 100 хатсайр зиёд шудааст ки дар аксарияти ҳаминҳо сектори хусусӣ фаъолият мекунанд. ширкатҳои таксӣ мавҷуд ҳастанд ки бо технологияи нав фаъолият мекунанд, ки бо системаи колл-сентр фаъолият мекунанд, ки ин яке аз пешравиҳои беҳтарин дар соҳаи нақлиёти шаҳри Душанбе мебошад. барои таъмин намудани истиқоматкунандагони минтақаҳои марзию маъмурии пойтахт ба хизматрасонии воситаҳои нақлиёти ҷамъиятӣ хатсайрҳои нави мусофирбарӣ таъсис дода шуд. бо ин тартиб истиқоматкунандагони маҳаллаҳои канории шаҳр аз хизматрасонии нақлиёти ҷамъиятӣ бархурдор гардиданд. бо оғози фаъолияти маркази савдои кушониён нақшаи ҳаракати баъзе хатсайрҳои автобус ва микроавтобусии пойтахт тағйир ёфт. муассисаи давлатии камналии Душанбе нақлиёт хадамотрасон бо мақсади таъмин намудани мусофирон бо нақлиёти ҷамъиятӣ ҳаракати нақлиёти истифодаи умумро дар кӯчаи Ҳофизи Шерозӣ ба роҳ монд. ин тадбир интиқоли мусофиронро аз роҳи давродаври кӯчаи Ҳофизи Шерозӣ тавассути маркази савдои кушониён то роҳи ҳалқавии мавзеи Чорбоғ осон намуд. дар ҷамъияти мо 4 хатсайр вобаста карда шудааст. як хатсайри назди шаҳрӣ мебошад ки рақамаш хатсайри 17 мебошад. 3 адади дигар хатсайрҳои назди шаҳрӣ, хатсайри 27, хатсайри микроавтобусии 34 ва хатсайри 21 вобаста шудааст. дар хатсайри 17 ҳамаи воситаҳои нақлиёти калонҳаҷми ва тамғаи Мерседес вобаста карда шудааст. дар хатсайрҳои назди шаҳрӣ хатсайрҳои 34, 27, 21 мебошад. тамғои воситаҳои нақлиёт дигаргун ҳастанд. аз тарафи вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаи ронандагон ба дасти 20 соата гузаронда марҳила ба марҳила гузаронда истоданд. дар одоби муошират бо ронандагону бо мусофирон омӯзиш гузашта рафта истодааст. дар партави сиёсати созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе давоми солҳои соҳиб истиқлолӣ барои беҳтар гардонидани сатҳу фарҳанги хизматрасонӣ дар нақлиёти ҷамъиятӣ саъю кӯшишҳои зиёде ба харҷ дод. имрӯз баҳри сазовор таҷлили намудани ҷашни 31-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ҳама корхонаҳои коммуналӣ, ҷамъият ва ширкатҳои нақлиётӣ маҷмӯи корҳои ободонию созандагӣ ҷараён дорад. ба ҷашни 31-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон корхонаи мо ҳар рӯзҳои шанбе барои ободонӣ ва шинодани гулобутаҳои сояфкан ва инчунин ранг обор намудан ва инчунин воситаҳои нақлиёте ки дар ҷамъияти мо аъзо мебошанд аз сар нав таъмир намуди зоҳирӣ ва намуди дохилӣ воситаҳои нақлиёт ва ҳамчунин ронандагон ба сару либоси ягона таъмин карда шуданд. дар ҷамъияти мо 3 хатсайр дохили шаҳрӣ вобаста шудааст. хатсайри 42, 52 ва 53 ки тахминан 100 воситаи нақлиёт ва ронанда кору фаъолият мекунанд. корҳои фаҳмондадиҳӣ ва инчунин ҷамъовандҳо маҷлисҳо аз тарафи маъмурияти корхона ва чи аз тарафи мутахассисон ва дигар сохторҳое ки дар шаҳри Душанбе ваколатдор мебошанд. корҳои вохӯрӣ якчанд маротиба гузаронда шуд вобаста ба сатҳу сифати хидматрасонӣ ва инчунин вобаста ба ҷашн пешвоз гирифтани ҷашни 31-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ба анҷом расонида шудааст.
роҳандозии фаъолияти таксии душанбе ки мусофирбарии кироявиро дар бар мегирад дар 5 соли охир ба таври бесобиқа рушд намуд. ширкатҳои хусусӣ бо истифода аз нақлиёти сабукраву муосир тавонистанд дар майдони мусофирбарии пойтахт мавқеи намоёнро касб намоянд. навтарин мошинҳо ба шаҳри душанбе ворид карда шуд ки бо истифода аз нақлиёти наву замонавӣ анҷом додани фаъолияти мусофирбарӣ дар пойтахт талаботи асосии хизматрасонӣ дар соҳаи нақлиёт мебошад. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди олуча авто танҳо дар давоми 3 моҳаи аввали соли 2022 зиёда аз 120 адад автомобилҳои сабукрави навтарин тамғаи хундайро ворид кард ки имрӯз ин таксиҳои муосир мавриди истифодаи сокинон ва меҳмонони пойтахт қарор доранд. яъне имрӯз мо инфрасохтор ва навтарин тамғаҳои нақлиёти ҷамъиятӣ дорем. насли ҳафтуми автомобили сабукрави тамғаи хундай элантра дар баробари ба стандартҳои ҷории ҷаҳонӣ истеҳсол шудан намои зоҳирӣ ва дохилӣ ба таври замонавӣ тарҳрезӣ шуда дорад ки ин шаклу сохт ва дизайну ороиш равои мусофиронро ба маротиб бароҳат намуд. нисбат ба солҳои пеш хеле тағйирот пешравиҳое ҳаст ки тамоми нақлиётҳои ки ҳозир мо гирифтем кадомеш фарсуда шудаги ҷамъият бировардем баъдан тамоми мошинҳои замонавии нав ҳозир гирифтагем ҳама дар фаъолияти хатсайрро сафарбар кардагем. микроавтобусҳое ки дилфин яке мегӯянд ки замонавии нав сафарбар кардагем ва ёро дар назар дорем ки кор мекунанд. таксиҳои замонавие ки ҳозир нав ки ҳастанд ки пеш як фарсуда будан ва як трафаретҳои но чизе ки авая мемондан як уман чи ҳозир мебинед сар либосшон ҳамчу тоза сар либос хати мошинҳои тоза замонавӣ фаъолият мекунанд сари вақт ба мусофирон хизматрасонӣ мекунанд. ҷаҳон агар гирем дар ҳудуди дигар давлатҳое ки хай мо сафарбар шудем дидем роҳҳои мо беҳтарин роҳҳо қариб тамоми ҷаҳон агар гирем беҳтаранд. роҳҳо ҳамин хел роҳҳоро беҳтар кардаган ҳамин хел роҳҳои хуб кардаган ҳамин хел охир истгоҳҳои нав кардаган ҳамин хел таваққуфҳои хуба ҳама ҷое ки кардаган ба ҳамин сатҳи замонавии ҷаҳонӣ ҷавобгоҳанд. терминали байналмилалии мусофиркашонии Asian Express терминал ҳам бо шумораи зиёди мошинҳои сабукрав ва ҳамаҷогард ба сокинон ва меҳмонони пойтахт хизматрасонӣ мекунад. 70% автомобилҳои сабукрави муосир ба ширкат тааллуқ дорад. масъулини ин ширкат мегӯянд дар сатҳи баланд ба роҳ мондани хизматрасонӣ ба сокинон ва меҳмонони шаҳри душанбе масъулияти ҳамарӯзаи онҳост. дар 5 соли охир ба фикри шахсии ман хеле ҳам беҳтар гашта ин хизматрасонии нақлиётӣ хеле ба сатҳи баланд рафт. солҳои пеш гирифтани ҳамин мизоҷа беҳад қиин буд. мисол мизоҷ метавонист чун биён аз раҳ таксиро киро кунанд. айни замон бошад бо як телефони мобилӣ метавонанд мисол ба ширкат ба колл-центр занг зананду ҳамин замон мисол ба ҷои мехостагии худаш таксиро фармоиш диҳанд. айни ҳол мо ният дорем ки шумораи таксиҳои худро дар дохили душанбе зиёд гардонем ва инчунин ба дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии тоҷикистон ҳам ширкати худро намояндаи ширкати худро ҳам кушоем. дар доираи барномаи мақсадноки давлатии рушди комплекси нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон то соли 2025 ва барномаи давлатии шаҳри сабз ширкати Яктакси воситаҳои нақлиёти сабукрави барқиро ба шаҳри душанбе ворид кард. баъди таҳлилҳои бозоршиносӣ ширкат тасмим гирифт ки хизматрасонии кироявӣ ба мусофиронро дар пойтахт бо истифода аз электромобилҳо ба роҳ монад. дар замони болоравии арзиши сӯзишворӣ ки ин раванд таъсири манфии худро ба тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ расонида истодааст, истифодабарии электромобилҳо қадами минбаъда дар рушди комплекси нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон арзёбӣ мешавад. лоиҳаи экошаҳр аз Яктакси беш аз 30 адад электромобилҳоро ба шаҳри душанбе ворид кард ва имрӯз мо истифодаи ин навъи нақлиёти барқӣ ва мусофирбарии кироявии онро таҷриба карда истодаем ки натиҷаҳои пешакӣ назаррас арзёбӣ мешавад. бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ лоиҳаи шаҳри сабз амалӣ гашта истодааст ва дар доираи лоиҳаи мазкур аз тарафи ширкати Яктакси
то имрӯз 35 адад воситаи нақлиёти барқӣ оварда шуда ба сокинони пойтахт ва меҳмонони он хизматрасонӣ карда истодем. қайд кардан зарур аст ки воситаҳои нақлиёти мазкур аз лиҳози иқтисодӣ ва аз лиҳози экологӣ хеле муфид мебошанд ва ширкат тасмим гирифтааст ки то охири сол теъдоди чунин воситаҳои нақлиётро ба 100 адад расонад ва дар ҳудуди ширкат дар доираи лоиҳаи шаҳри сабз зиёда аз 20 адад нуқтаҳои махсусӣ барқдиҳӣ созад ва мавриди истифода қарор диҳад. дар ҳудуди ширкати Яктакси нуқтаи дуюми барқдиҳӣ ба электромобилҳо ба кор оғоз кард. ронандаҳо барои таъмин намудани электромобилҳо бо нерӯи барқ аз кортҳои махсус истифода мебаранд. дастгоҳи мазкур бо истифода аз корти махсус ки ба хазинаи ширкат маблағи он пардохт карда мешавад ва тавозуни он пур карда мешавад ба ин роҳ истифода мешаванд ва дастрасии чунин дастгоҳҳо ба сокинон ва ронандагони ширкат тариқи 24 соата бо истифода аз чунин кортҳо таъмин карда мешавад. бояд қайд намуд ки воситаҳои нақлиёти барқӣ аз воситаҳои нақлиёти муқаррарӣ куллан фарқ намуда таъмири онҳо дар аксар ҳолат тавассути компютер амалӣ карда мешавад. илова бар ин ширкат тасмим гирифтааст ки рӯзҳои наздик нуқтаи махсусро барои хизматрасонии воситаҳои нақлиёти барқӣ созад ва мавриди истифода қарор диҳад. рӯзҳои наздик чунин ба ном гӯем сервис дар ширкати Яктакси кушода мешавад ва ба ҳамагон дастрас мешавад. ширкати Яктакси барои таъмин намудани электромобилҳо бо нерӯи барқ нақша дорад ки ояндаи наздик дар 4 ноҳияи шаҳри Душанбе дар назди бузургтарин марказҳои савдои хизматрасонӣ нуқтаҳои пуркунии захираи барқиро фаъол намояд. соҳибони электромобилҳо мегӯянд нақлиёти сабукрави барқӣ ба истиснои тозаву бароҳат будан ҳамчунин ба боду ҳаво ва иқлими тоҷикистони офтобии мо бисёр мувофиқ мебошад. ҷамолиддин Кабиров 8 моҳ инҷониб дар шаҳри Душанбе электромобил меронад. ӯ гуфт барои тайин намудани 300 километр роҳ маблағи нерӯи барқ баробар ба 30 сомонӣ мешавад ки аз лиҳози иқтисодӣ хеле камхарҷ аст. мардуми мо хай тарсед ки мисол ин мошино чӣ хела мисол қуввати барқати чанд қа мегардад чӣ хела ҳар шукронаи худо зиражда 8 мошина якадиза ягон вай надоре я 6 мошин роҳҳои шаҳрда чӣ хела роҳҳои ҷавобгӯ аст мисол ҳай мегирим роҳатша мефаҳмем экология мисол барои тозагии шаҳр бисёр бароҳат аст. нақлиёти барқӣ муосир пеш аз ҳама аз лиҳози иқтисодӣ манфиатовар буда истифодаи он ҳамчун нақлиёти экологӣ муфиду эътимодбахш арзёбӣ гардидааст. электромобилҳо аз лиҳози самаранокии иқтисодӣ вобаста ба арзиши истифодаи қувваи барқ дар муқоиса бо воситаҳои нақлиёте ки ҳангоми ҳаракат аз дигар намуди сӯзишворӣ истифода менамоянд бартарӣ доранд. истифодаи замонавӣ ки дар айни замон дар шаҳри Душанбе дар ҳар як кӯчаҳо қомат афрохтанд ва талаботи замонавӣ сатҳи байналмилал ҷавобгӯ мебошад. таксиҳо бошад таксиҳое ки ба тариқи электронӣ ҳозир ки ҳастанд ки Душанберо пойтахтро шаҳри сабз эълон карданд аллакай ба чашм намоён аст ки дар ҳамин ҷо корҳо яъне ки дигаргунӣ ба чашм мерасад. барои дар сатҳи баланд таҷлил намудани 31-солагии истиқлолияти давлатӣ аксар ҷамъиятҳои нақлиётии шаҳри Душанбе микроавтобусҳои солҳои барориши пешинро аз хатсайрҳо бароварда нақлиёти навро ҷойгузини онҳо карданд. илова бар ин кормандони хадамоти бехатарии ҳаракат дар роҳ аз ҷамъиятҳои нақлиётӣ фаъолияти микроавтобусҳои мусофирбарро дар шабакаи хатсайрҳои ҳудуди шаҳр ҳамарӯза назорат мекунанд ки ин раванд ҳам ба хубтар шудани сатҳи хизматрасонӣ мусоидат мекунад. дохили ҳамаи нақлиётое ки дар ҷумҳурии ҳамин пойтахт ҳастааст телефонҳои боварӣ ҳастанд аз ба ё истифода баранд масалан амуноро гиранд занг зананд кам камбудӣ мекунанд ино барои мо як ёрдам мекунанд кадомеш камбудӣ мекунанд моро ҷо ба ҷош мемонем мақсад ки агар нашава шартномаи ҳамкориша яктарафа қайд мекунем
мушкили ҳал мешавад. мо саломат мегӯем, раҳмат мегӯем ба хел мусофирон. таҳкими заминаҳои техникӣ, имкониятҳои моддии муассисаҳои коммуналии шаҳрӣ ва дар ин замина баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ ва муҳайё намудани шароити арзандаи зиндагӣ ба сокинону меҳмонони пойтахт пайваста дар меҳвари таваҷҷӯҳи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе қарор дорад. баробари ворид шудани автобусҳои нав ва шаҳри Душанбе тамғаи нақлиёти истифодаи умум дар баъзе хатсайрҳои мусофирбарии шаҳрӣ иваз карда шуд. автобусҳои муосири тамғаи King Long дар заминаи хатсайри 15 ва 28 ба фаъолияти мусофирбарӣ сафарбар гардиданд. ҷалб кардани автобусҳо ба фаъолияти мусофирбарӣ дар хатсайрҳои микроавтобусии шаҳрӣ ва наздишаҳрӣ ҳам бо мақсади дар як вақт интиқол додани теъдоди бештари сокинон, меҳмонон ва сайёҳони пойтахт амалӣ гардонида мешавад. аз ҷониби дигар бо ин тартиби коргузорӣ мо метавонем истифодаи самаранок ва мақсадноки нақлиёти навро дар шаҳр таъмин намоем. троллейбусҳои нав ки имрӯзҳо дар кӯчаву хиёбони пойтахт ба ҳамлу нақли мусофирон машғуланд, истеҳсоли ҷумҳурии Беларус мебошанд. бо харидорӣ ва ворид кардани троллейбусҳои замонавӣ ҳам парки нақлиётии корхонаи коммуналии воҳиди давлатии троллейбус нав шуд ва ҳам аксар хатсайрҳои мусофирбарии ин корхона бо нақлиёти нави барқӣ таъмин гардид. дар пешвози 31-солагии истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон корхонаи коммуналии троллейбус ба бисёр дастовардҳо ноил гашта ки аз он ҷумла 100 троллейбусҳои ҳозиразамони замонавӣ аз ҷумҳурии Беларус харидорӣ карда шуд ва айни замон дар хатсайрҳо фаъолият доранд ба мардуми шаҳри Душанбе хизматрасонӣ менамоянд. бо ворид шудани троллейбусҳои нав дар корхонаи коммуналии троллейбус барои онҳо нуқтаи таъмир аз нав созӣ карда шуд ва пурра тамоми нуқтаҳои таъмири троллейбусҳо аз нав сохта шуда ба истифода дода шуданд. автобус ва троллейбусҳо барои мусофирон нисбат ба микроавтобусҳо дастрас буда нақлиёти буҷавӣ ба шумор мераванд. мусофирон бо эҳсоси дастгириҳои пайвастаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар самти беҳтаргардонии хизматрасонӣ дар нақлиёти ҷамъиятӣ мегӯянд, фаъолияти троллейбус ва автобусҳои нав боиси дастгирӣ аст. имрӯз пардохти ҳаққи роҳгиро дар хатсайрҳои автобус ва троллейбусӣ пурра тавассути кортҳои нақлиётӣ анҷом дода мешавад. барои пур кардани тавозуни кортҳои нақлиётӣ дар ҳама истгоҳҳои нақлиёти ҷамъиятӣ терминалҳои экспресс-пей мавҷуданд ва сокинону меҳмонони пойтахт метавонанд аз хизматрасонӣ он истифода намоянд. баҳри иҷрои қарори раиси шаҳри Душанбе таҳти рақами 777 аз 12 декабри соли 2017 бо мақсади дастгирии моддии маънавии нафақахӯрони сину солашон аз 75 сола боло аз хизматрасонии нақлиёти мусофирбари истифодаи умум ба истиснои нақлиёти сабукрави таксӣ ба 3425 нафар, инчунин аз моҳи феврали соли 2022 ба 866 нафар нафақахӯрони сину солашон аз 75 сола болои истиқоматкунандагони шаҳри Душанбе кортҳои имтиёзноки ба муҳлати то моҳи июли соли 2023 таъмин карда шуд. айни замон дар шабакаи хатсайрҳои шаҳри Душанбе 29 хатсайри автобусӣ, 9 хатсайри троллейбусӣ ва 45 хатсайри микроавтобусӣ, дар умум 83 хатсайр ба сокинон ва меҳмонони пойтахт хизмат мерасонанд.